Азизбек Раҳимов директори яке аз ширкатҳои сайёҳии Ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошад. Вай бори аввал ба вилояти Суғд омад. Баъди боздид аз якчанд мавзеъҳои сайёҳии шаҳри Хуҷанд ба хулосае омад, ки ҳамкориашро бо ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон бароҳ монад. муносибатҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон хуб аст. Аз ин рӯ мо бемушкилӣ ба вилояти Суғд ворид шуда оид ба масъалаҳои рушди сайёҳӣ ва ҳамкориҳои дуҷониба фикру мулоҳизаҳои худро иброз медорем. Мо намояндагони кишвари Тоҷикистонро низ ба Ӯзбекистон даъват мекунем, зеро ин муносибатҳои хубу дӯстона ва ҳамкориҳо бозам давомдор мегардад. дар шаҳри Хуҷанд форуми сайёҳиву тиҷоратии Тоҷикистону Ӯзбекистон баргузор гардид. Дар он роҳбарони сохторҳои сайёҳии ин ду кишвар ва масъулини ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Ӯзбекистон иштирок доштанд. муовини раиси вилояти Суғд Анвари Яъқубӣ гуфт, ки оғози ҳамкориҳои ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Ӯзбекистон ҳанӯз соли 2019 шурӯъ гардида буд, аммо пандемияи COVID-19 ба он монеъ шуд. Что Таджикистан – это уникальный уголок планеты, большим туристическим потенциалом, поскольку обладает древним историческим наследием, самобытной культурой, выгодным географическим расположением, многообразием природных парков, уникальным климатом и неповторимой красотой горных пейзажей. дар рафти ҳамоиш муовини якуми раиси кумитаи рушди сайёҳӣ қайд кард, ки дар Тоҷикистон барои ҷалби бештари сайёҳон тамоми шароиту имконият фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла оғоз гардидани сафари бераводид миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон занҷири самаранокеро ба вуҷуд овардааст, ки на танҳо ба рушди бахши сайёҳӣ байни ду кишвар, инчунин ҳамкориҳои минтақаҳои сайёҳӣ мусоидат менамояд. Введение электронного визового и безвизового режима с 12 странами мира, введение упрощенного визового режима с 126 странами, а также отмена внутренней регистрации туристов позволит туристам и другим иностранным гражданам подавать заявление онлайн на сайте www.visa.tg без обращения в консульство Таджикистана до границы для получения электронной визы и въезда в нашу страну. Также с 1 января 2022 года введен односторонний безвизовый режим для 52 стран, что будет способствовать привлечению большего количества туристов в Таджикистан. Согласно международным оценкам, электронная визовая система Таджикистана входит в пятерку лучших визовых систем и занимает 4-е место. тибқи таҳлили мутахассисон, зимни ташриф ба Тоҷикистон сайёҳони Ӯзбекистон ба намудҳои сайёҳии табобатӣ, солимгардонӣ, экологӣ ва сайёҳии зиёратӣ бештар майлу рағбат доранд. дар рафти ҳамоиш барои иштирокдорон оид ба минтақаҳои сайёҳӣ ин ду кишвар маълумот дода шуд. бояд қайд намуд, ки ҳадафи баргузории чорабинии мазкур бароҳ мондани ҳамкориҳо дар соҳаи сайёҳӣ ва рушди ин соҳа маҳсуб меёбад. дар имрӯза бизнес форуми сайёҳӣ зиёдтар аз 25 нафар роҳбарону намояндагони кишварҳои сайёҳӣ иштирок доранд. аз ҷониби Тоҷикистон бошад беш аз 40 нафар мутахассисони соҳаи сайёҳӣ аз рӯи нақша иштирок мекунанд. пас аз форум ин гурӯҳ бо ҳам созишномаҳои ҳамкориро ба имзо мерасонанд. дар чорабинӣ қайд гардид, ки пандемияи COVID-19 дар баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи сайёҳӣ низ таъсири ҷиддӣ расонид. новобаста ба ин имрӯз ширкатҳои сайёҳӣ фаъолияти худро дигарбора пурзӯр намуда барои қабул ва гусели сайёҳон омодаанд. гузориши Уғлой Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.